аз оғози ҷанг миёни исроил ва ҳамос мусулмонон ва яҳудиён дар амрико аз он бим доранд ки ҳадафи ҳамла қарор мегиранд. яке аз қурбониёни охирини ҷиноятҳое ки дар заминаи бадбинӣ содир шудааст кӯдаки 6-солаи мусулмон буд ки рӯзи шанбеи 14 октябр дар Иллинойс бо зарби корд ба қатл расид. раиси ҷумҳур Ҷо Байден куштори кӯдакро шадидан маҳкум кард ва ба ҳукумати худ амр дод ки ҷилавгирӣ ва рафъи ҳама гуна таҳдидҳои эҳтимолиро дар саргаҳи кори худ қарор диҳад. Фадва Ҳасан дар Иёлоти Муттаҳида таваллуд шудааст ва хешовандони фаластиниаш дар соҳили ғарбӣ зиндагӣ мекунанд. ҳар зане ки ҳиҷоб дорад ва ё ҳатто барои адои намоз ба муассисаи мо меояд аллакай нигарон аст. мо ҳамеша аз хушунат нигарон будем. Линда Шапиро мегӯяд тарсу изтироб дар миёни аъзои ҷамъияти яҳудиёнаш афзоиш ёфтааст ва канисаи ӯ дар Вирҷинияи Шимолӣ тадобири амниятиро шадидтар кардааст. мо набояд ба айбдоркунӣ ва барангехтани нафрат машғул бошем. мо бояд пайваста ба худ ва дигарон хотиррасон кунем ки ин ҳама гуноҳи Ҳамос аст. омури ахири идораи таҳқиқоти федералии амрико нишон медиҳад ки солҳои ахир ҷиноятҳои марбут ба бадбинии яҳудиён дар амрико афзоиш ёфта танҳо дар соли гузашта 36% боло рафтааст. ҷиноятҳои зидди мусулмонон то андозае дар як сатҳ боқӣ монда соли камтар аз 200 ҳодиса ба қайд гирифта мешавад. аммо таҳлилгарон ҳушдор медиҳанд ки ин гуна ҳолатҳо одатан ҳангоми сар задани низоъҳои хориҷӣ афзоиш меёбад. тавре мо аз ҳодисаҳои гузашта мушоҳида кардаем вақте дар ягон низои хориҷӣ шаҳрвандони амрико талаф меёбанд ё агар мо дар байни исроилиён ва фаластиниҳо муноқиша дошта бошем, шумораи ҷиноятҳо дар заминаи нафрат ба мусулмонон ва ҳамин тавр ба яҳудиён ба таври назаррас боло меравад. шӯрои равобити амрикову кишварҳои исломӣ ба садои амрико гуфт аз оғози ҷанг нигарони онҳое ҳастанд ки ҳадафи ситезаҳо қарор мегиранд. Кори Сейлар, раҳбари тадқиқот ва тарғиботи ин шӯро гуфт ба ҷуз аз маҳкум кардани хушунат бояд тарафҳои дахлдор сабабҳои аслии муноқишаи ховари миёнаро ҳал кунанд. дар давоми 10 солаҳо мо дар бораи муколама ҳарф мезадем ва ин ғояро тарғиб мекардем ки гуфтушунид моро ба ҳалли осоишта мебарад. дар ҳамин ҳол лигаи зидди тӯҳмат, як созмони амрикоии зидди яҳудиситезӣ зикр намуд ки ҷомеаи яҳудӣ дар амрико яксон нест ва идомаи таъқиби онҳо беасос мебошад. ин муноқишаҳое ки дар хориҷа рух медиҳанд баъзан барои ҷомеаҳои инҷо хеле сахту дарднок мебошанд. мо бояд дарк кунем ки амалҳои ҳукумат ҷанге ки дар хориҷи кишвар рух медиҳад набояд ба тамоми ҷомеаи динӣ ё тамоми қавмият нисбат дода шавад. мақомот аз осебдидагон даъват мекунанд ки дар сурати сар задани ҷиноятҳо дар заминаи бадбинӣ ва ё ҷой доштани ҳолатҳои хушунатомез фавран ба пулиси маҳаллӣ ё созмонҳои ғайридавлатӣ хабар диҳанд.